Салом алейкум, дӯстони азиз. Бо корбори мо соз дар гӯсфандфурӯшӣ. Бачаҳо, гӯсфандои фурӯшаи 300 дона ам бародар удай. Дастуро и чӣ хеле бо дими ранги дини сагай? Романский аса бош хеле? Романский, курдушный, Курдушный. Кия. Курдушный. Курдушный шамия ё? Ку эфири мо бидо чӣ хелай вазъият? Эфири мо бидо. Вазъияти YouTube. Ина бачаҳо, қишқори фурӯшӣ. Қишқора мефурӯшем, бачаҳо. Қишқор да биё, қишқор, бачаҳо, қишқора. Бачаҳо, э саршу накун шу бечура. Вай. Бачаҳо, салом алейкум, салом алейкум. Бо кор борум соз ина дар пешони фонари. Ина бачаҳо. Қишқор фурӯшӣ омадем. Ҳама кор тиёр шид. Дар YouTube мудро. Бачаҳо, дар рӯи экран ду бор бизанед, лайк шавад, то ҳамин бачаҳо ҳам гӯсфандоша фурӯша. Ҳама бача гӯспандо еде, гӯспанда чӣ кардем? Ба нархи тангин. Се бо чақчақ монем. Брат, бараш кани надохла? Э бача, гӯспанд бикш мардум агани ятаи. Бикш агани майда, серьёзно. Ман эфир макарам, ту бикш, у мардак мехара. Я тайга ба ман бикш. Бача, кадме гӯспанд мехара, бинависа гӯспанд. Номроро бинавис дар поён. Эй, номроро бинавис дар эфир. Мана ко эфири ман бидро битим да номроша бинависа. Связь мы безе биё эй. Э связь чӣ хела связь, бачо? Убить, Связь чӣ хела, связь? Бачаҳо, гӯспанди фурӯшӣ барои иди қурбон нависти ту? Не нависти, наомада. Амия? Ана номроша бинависа, номроша бугу бинависад. Номрора бинавис. Бачаҳо, як кас бига ҳамин связь чӣ хела связь? Связь созай, ҳамин соз боша ақаллан соз не бинависа ягон чӣ? Бачаҳо, гӯспанди фурӯшӣ инаҳа арзун. 300 та гӯспанда, бачаҳо, ин ҳами 10 ҳазорӣ меғалта, 9 ҳазорӣ меғалта, ҳами 3,5 миллионда. Связь зур боша, бачаҳо, дар рӯи экран ду бор бизанед, лайк шавад. Чӯ камедрои одам агани? Чӯ қағам метӣ? Темои безе мекунӣ. Гӯспандора дида, бачаҳо, 300 ина барачаакора бине, барачаакора. Бенур. Алло, лабай, лабай. Гӯспанд, бародаро, як якбора мефурӯшашу 300 дона кадме дошта боше, марҳамат. Се чор кас ҳамше бихариш мешава. Бародаро, ина номрора дар поён чикор кардам, закрепить кардам ина ҳа номрош 991 969 10 87. Бачаҳо, гӯспанди фурӯш. Э телефон та ти мана нарав ду. Ду рафти уҷа часпид. Телефон дар дасти ман иста. Давай, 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 гӯспанди фурӯшӣ. Безеба. Брам далай теза бумнуш. О, он лав теза бумнуш. Ам бупарам лав. Соз шид, соз шид. Дур рафтум барои нади. Не, не, аму чи мунуш лави сеза связ қапа. Бипаре ҷам бипара амҷа лави сеза мунуш беса. Байнда мунуш. Мечаспи мега. Ос исе бача. Ҳеҷ гап надора. Бара бара на мунуш мунуш натарс бара мунуш амҷа. Бара амҷа. Хуб, соз шид бачаҳо, соз шид бачаҳо ёш. Бачаҳо гӯспанди фурӯшӣ. Живой вес нест, живой вес ҳастай бародар, живой вес. Общий, общий бародаро 300 гӯспанди фурӯшӣ. Ман худам хелиам бачаҳо дар ҳамҷа дамарда мешам аку. Бачаҳо, бачаҳо ёш. Гӯспанди фурӯшӣ. Ягон бизнес живой вес нест. Живой вес ядона ядона намефурӯша, ку вақт надора ҳамаи корро бикуна. Хай бачаҳо. Ягон кас надурмад ки хая чахчах кунем. Ина диде ки ман омадам дар ҳамиҷа гӯспанд фурӯхта истам. Бо кором соз шидам. Бо чӣ бигӯм? Чанд пулай? 300 дона гӯспандай бародаро 3,5 миллион шу мега, мумкин бо чахчах кина арзонта битя. Ҳар як гӯспандаш қати и гӯспандои қишқори калонам дора. Гӯштам қишқораш унаҳа. Ина қишқори калонам дора диде? Ина қишқори калонаш. Ина қишқорои калонам дора дар дарунаш чандта. Аки мара кор да мега. Э даҳмарда дар кора даҳмарда бача. Як кас мега кор мегирам буникара метонам. Чанд сума ойлик чӣ бети? Мега занг бизана қати чахчах мекунем бародар. Кор ина кадмет бо молбунӣ мефора биё молбунӣ кунӣ. Ина инҷа шири биза гӯспанд мехӯри, гӯш мехӯри. Ина қишқора де гӯш қишқора карон. 300 дона ҳай бародаро 3 миллион 3,5 миллион шу мега бо чахчах мекунӣ. Бародаро Шаҳзод зангш бизан инаҳа. Номроша дар поён навиштагиан бибинем на 991 969 1087 зангш зани бародаро. Кадме бизнесмен ям гӯспанди гов моли на бародаро занг бизанӣ. Э сағиро шумо мегум барои шумо даҳмарданам шидем, барои шумо омадем не гов гӯспандам. Охи мегири ҷун дори биёй бихарӣ. И гӯспандора бародаро 300 дона ҳай, 300 дона ҳай, 3,5 миллион аз 3,5 миллиони руби рисишон меган. Бо чахчах мекунам. Мумкин да 3 миллион бития ту, да 2,5 миллион бития фақат поли кутара савдо шукара суда. Барои бародар чӣ мушкили зиндагие дора. Номрош дар ина поён аст, аге муборакшо мусулмоно навиштагиан ку наҳа. Занг зани қати чахчах кунед. Ман видеош карда будам, бо ина имрӯз пеш омадем, ай пеш съёмка кардастем. Бародар патент мекуна намекуна занг зан қати дар ин масъала гап зан. Як донаш ҳашта меғалта. 8 ҳазор 9 ҳазор меғалтам хаи. И гӯспандои калонан, какой-то халам палам. Бародаро бибинед гӯспандои калон калонан, ина қишқора би. Охи бародар бина бибрӯи аҳдаш зангш бизан охи ба ман чизи нанавис. Ина гӯспандоро би чанд қай калон калонан бародаро. Хуб бачаҳо гӯспанд гӯспандбуна бачаҳои гӯспанд чӣ? Гап нест ака. Саломат бошӣ бародаро. 300 дона гӯспанд. Калонош свет надорам ҷо? Хак мо аю раҳми Москва то иҷо омадем шав шид. Моз кадм бо гӯспандбун зангат мезанам бардор телефонта. Чӣ кун? Ози ку чанд сима як гӯспанд чанд сим меғалта ки живой весад? Занг бизан ози я тараф бикиш майдаш ку майда кара метунӣ шо? Охи гуфтестиан ма общ мефурӯшам. Не ма фаҳмидам ҳозир ба бачаҳое ки ҳозир дар ҳамон ҷо Москва мора нигам мегӯям кун мошин бор ки биёр. Як тараф фурӯши ҷону нест батра? Не гуфтест ма ҳамаша меом мебарам 20 тара меом мебарам нароро на ки мо наметунем фурӯш. Яъне ки 20 та нара дода наметунӣ. Бояд ту общий фурӯшӣ, правильно? Бачаҳо ядуна дудуна намефурӯша. Ҳамин як як бора ҳамин 300 тара мефурӯша. Се чор кас че биёй бигире барешу. Иҷа барачарам меёби 70 барача дига 70 дай. 70 барача дига даданаш падарка инаҳа. Ине барачаҳо бода дарунаш падарка инаҳа. Барачаҳо ина 3 моҳаан 4 моҳаан инаҳа. И барачаҳо 70 дига даданаш падарка. Ин чи ай? Да метро нест ай. И да Смоленский область, ай Москва 200 чанд километр дурай. Да метрои Люблино да ҳиҷоме, бобоҷонон. Смоленский область. Хуб. Бародаро, инаҳа. Гӯспандои фурӯшӣ, бародаро азиз, кадмет гӯспандора, гӯспанд бизнеса мефаҳмӣ, марҳамат, ина бизнеси тиёр. 300 гӯспанда мехарӣ, 3 миллион чанд қаш мега, бо 70 барача ига дариш подаркай. Оз биан камтара пас майли, зан фақат тамом майлиш. Меги меги ҷада аст, ҷада аст. Ина, бародаро, ина, ина, инаҳа. Гӯспандои фурӯшӣ. Чикор кунам бо? Ё майлошам боз фирмаи калон просто дуромадан метавонӣ, дуромадан хе наметавонӣ. Дар ҷой ҳам ба фонари қати Фонари қати. Рӯшанӣ мекунӣ, рафтем. Ба сари ҳамҷа бипарам. Ина рафт. Э, бо телефон да уҷа. Ва қати телефона биёр. Уҷа связь дора ба? Чанд сум, ака? Бародаро, 300 та гӯспандай. 70 барача да дарниш подарка, 70 барача семоҳа. Та гӯспанди калон боши? 70 та майдаву. Быз быз ғолаву ҳо. Аралаш буд. Короче, Ина майда майда шино. ик майда ма ик ҳеч надора, 8 10 кило гӯшт дора. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Зинда бошед. Алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Бародаро, ина мо мерим гӯспандои калонша мебинем. Уҷа свет надора инаҳа. Оҳ, гӯспандои қай калон буд, яъне. Ё чанд килои гӯшт мекунам? Инам чанд қа мекунем? Охир агар я бикши, чанд кило гӯшт менам? 30 кило. 30 кило мекунам. И барои Куштум, 30 кило гӯшт кард. И барои молкини аю, хеле барачатӣ. И бара ҳама и барои барачатӣ аю. Яъне ки мол касе мол кина, хунук намехӯранд иҷа, хунукай. Ин иҷош барфан ку да уҷо. Бародарои азиз, инаҳа. Гӯспандои фурӯшӣ, инаҳа, бибинед. Барои шумо сағиро ина замина гӯспандо омадам. Ина. Ина гӯспандо барои иҷа тари калон чанд дона, яка? Хеле бояд 200 та боша, 170 та, 80 та. 180 та тари. О, хеле бояд боша. Бародаро, и бизнес чура бача касе нефаҳми ис. Як кадомаш моҳи марда мезояд. Моҳи мард бо мезоян, о? Ӯ ҳаф бо моҳи мард и дубора мезоянд як сол. Бародаро, Курдушнирам дорем, курдушнирам, 15 16 Вайрон чӣ? Аҳамият шунашу, хомӯш бош. И бародар, аҳамият шуна, ин иш калона, но ё? Инаҳа, ин сафед. И бғзай? Хеле гудак мекунад, чӣ мегӯянд? Барача мекунад, ҳомиладора. Рафтем. Нахо свет надошт. Охи свет находа, и фирма ай гӯспанда иҷа батра местан. И биза, иёш бизан, о? Иҷа як қиёмат будай ку? Бачаи мулк ҳам рафтем. Ай худо, худованд ай қабисо бича. Ина бачаҳои тоҷик ба фирмаҳои тоҷикӣ ҳамаш ина 500 гӯспанд доранд, 600 та доранд, 300 ша дар фурӯш мондагиан, бачаҳо. Ин Смоленский область, город чиай? Духовщина, яъне ки тарафи Ярцова. Короче, 200 чанд километр ай Москва дурай. Ина, бародаро, барои шумо ҳамҷа омадам. Фақат Москва гирифтагар бошед, бегу дига. Ҳо. Аллоҳу акбар. Я рақам аз телефон. Ина гӯспандора бинед. Диде соде, бачаҳо? Гӯспандо фурӯши, рақамо 991 969 10 87, занг зари, бародаро. Кадмет бизнес мехоҳӣ бикунӣ? Бизнес немихел говмол дар назар дорам. Ву ву ву. Ҳайя. Ҳей бач, бач. Ёш кбок, ёш қишхӯран. Калона, но? Общий чанд дона? 300 дона ай, бародаро. Общий 300 дона ай, 70 барача гада даринош. Чел? Ӯ Қатиам барача 300 та. Қати барача 300 та. А 200 та гӯспанд. А 200 ша мехара? 70 та подарка. Ина 200 ша мехари, 70 та подарка. Нархи чӣ? Биё, рафтем. Бо чӣ чӯ мегум? Нархи мандарин шука. Бародаро, хеле ҳамҷа бачаҳо суҳбат кардем. Мо як навор мекунем, паноҳакту ба Худо. Ин дар Тоҷикистон нест, и дар Москва, Смоленский область. Кадме ки бизнеса мефаҳме, ҳамон бачаҳо мефаҳме. Худо бес як навора кунем, ба иҷа биромакам. Худо нигаҳдор, мо як навор кунем, бо чақчақ мекунем. Ассалому алайкум, дӯстон.